собиқадорони ҷангу меҳнати ҷамоати деҳоти ғозиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо ташкили як семинар сарҷамъ шуданд. Дар семинар аз фаъолияти ташкилоти ибтидоии собиқадорони ҷангу меҳнати ҷамоати деҳоти ғозиён сухан гуфта шуд. раиси собиқадорони ҷангу меҳнати вилояти Суғ Турсунбой Раҳматов дар семинар суханронӣ намуд. дар маҷлиси ҳисоботии ташкилоти ибтидоии собиқадорони ҷамоати деҳоти ғозиён бошад аз бурду бохти ташкилот иттилоъ дода шуд. شورای سابقداران تشکیلات ابتدایی سابقداران با آزمونی ناحیوی بهترین تشکیلات ابتدایی سابقداران آمادگی دیده اشتراک می‌نمایند. آزمون برای بهتر شدن کار و فعالیت تشکیلات ابتدایی سابقداران مساعدت خواهد کرد. дар маҷлиси ҳисоботӣ чанде аз собиқадорони меҳнат суханронӣ карданд. таъкид гардид ки давоми соли гузаштаи 2020 айёдати беморон, маъюбон, пиронсолон ва камбизоатон аз ҷониби ташкилот хуб ба роҳ монда шудааст. раиси собиқадорони ҷангу меҳнати ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Карим Дадоҷонов зимни суханронияш гуфт ки бояд меҳнати собиқадорон ва зиндагии осудаи имрӯз ба насли наврас хуб фаҳмонида шавад. همین ساحه پخت‌پاره و زمینه‌های پخت‌پاره بود که حاصلی بلندترین 60 تا 70 سنت حاصل می‌رود. این برای ما نمونه میشه. مثلا حاضر همین دور حاضره به مرتب‌ها رفته شده واقع کرده بود. فهماندن ما در کار که این جمعیت این روزه زندگی همطور نشده است. акбар бобокалонов собиқадори меҳнат дар баромадаш аз меҳнату машаққати собиқадорон дар давраи ҷанг ёдовар гардид. вай мегӯяд ҳоло ташкилот тасмим гирифтааст ки оид ба зиндагиномаи ҳар як собиқадори меҳнат маълумоти мухтасар дар рӯзномаҳои вилоятӣ нашр кунад. дар ҷанбасти ҷаласа ба масъулини ташкилот оид ба сазовор истиқбол гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таклифҳо пешниҳод карда шуд. гузориши Фарзона Шамсиева, Аъзам Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.